Yo, Раликама, da studia Rest Records-ом. KTNK Music. Yo, барои тай эшқи аввал охири ман, эс сабаби хестани ман. гӯш кар. ман масти шароб шидам вақте он омадам кад худаш рафта хаёлҳои ю дуруни рэпам кад 6 сол ёдаш фақат номаш фақат дардаш фақат нағзам дид нағзаш дидам байн дабад фребам кад раш дурунам дато мехӯрдак нилуги ҷо бидӣ нафаҳмидам душмани киева да ки ҷон бидӣ саргузашти мо ба чӣ анҷом ёфте намниёлам ты ғуломи кавалерти ба ёда да чиёлам қадим хирсам бидӣ ай дига одам бидӣ ты надонистам бедилу бепарвои беғам бидӣ ты понд бидай гапот корот рафтору ваъдаҳотам ма ту вори духтара надида будам ҳаётам ада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидаг бисёради ошиқи неавл кайфорид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавад да қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидаг бисёради ошиқи неавл кайфорид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавад да қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мухлисима ки бидани тура мехоҳад она кама ёдаме медона ҳаёти рамазона ҳаёти ишқу ошиқима даври пасанима даври хидмата пеши нилуфар фақат пасанима то дарс бучидана ай қафош да тамошош баъди дарс да таги хонаш да мошини он бош музикои дӯст медоштаи ю баланд калон када чихе дилта бурдане ишқи ма калон када оқибат балои ҷон шиди ғам меҳмон шиди мада просто ҳамсинфу уда нилу ҷон шиди риштаи муҳаббатам кандак ба мара бандидор шид фақат ӯ намерасид фақат ҳамӯ дар кор шид чанд праздник зод рӯзум чанд ҳазор шаб рӯзум бе ӯ гузаштак рафт чӣ хе барош насӯзум тақдир да ё шикиштим ғарқ ши дарё да киштим килои хости вақте дил да сохтамат қасри ғишти айфи хирсаки бурдаи ман ты дидай даҳтаҳо шаглои қиматат миёрам парторали ка глоша натешоном мо бипусан уво ранги дилате ҳаром чӣ хе тоқат кардӣ набуд мушкилат ма азоб мекашидам шабои бехоб медидам суратҳои ришта сайда ма да варзоб медидам хиёлат намесӯхтам хиёлат талам намекард алам намекард гар ишқат мара гаранг намекард пишти ты чӣ дошти ки ҷое рафти раҳат бурдум ту мухлиси репа дива ма сари репа хурдум овоз ма расонда тонистам ахир ма да гӯшат ҳаётат набирор сохт намекунам фаромӯшат хомӯш буд вақти рафтанат рал нагуфт гапоша хори мақсадша фаҳмидам гӯш ки ҳамаи репоша ҳар як тишданам ё ки дода ё ки задай пастат ты кавги маст шидӣ магирги тоқа бар қастат Toca bar castet.